медонӣ, дар бадани одам қувва аз куҷо пайдо мешавад? Дар бадани ту 5 чиз ҳаст, ки туро қавӣ мекунад. Ҷавоб туро ҳайрон мекунад. Якум, қувва аз мушакҳо меояд. Вақте мушак кашиш мехӯрад, қувва ҳосил мешавад. ҳар қадар машқ кунӣ, мушак қавитар мешавад. Дуюм, аммо бемаъна ҳеҷ чиз кор намекунад. Маъна фармон медиҳад, мушак ҳаракат мекунад. яъне қувва аз маъна сар мешавад. Сеюм, медонӣ, бадани ту бе энергия ҳатто ҳаракат карда наметавонад. ҳатто дилат бе энергия намезанад. Энергия аз хӯрок меояд. Агар энергия набошад, қувва ҳам нест. Чоруминаш устухон аст. Мушак мекашад, устухон ҳаракат мекунад. ҳамин тавр қувва пайдо мешавад. бе устухон ҳаракат умуман имкон надорад. Панҷум, мехоҳӣ қавӣ шавӣ? сирри оддӣ аст. машқ кун. ҳар рӯз машқ, қувва бештар. акнун медонӣ қувваи инсон аз куҷо пайдо мешавад. обуна шав, то бештар донӣ ва қавитар шавӣ.